ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Ин влогро рӯзи иди модарон ба навор гирифтагӣ будам ва ҳамон рӯз аз тарафи Лёня ва Малика ана ҳамин гуна поделка яъне тӯҳфа барои ман тайёр карданд. ҳамаи занҳои дунёро бо рӯзи модарон табрик мекунам. Ба ҳамаатон сиҳатмандӣ хоҳонам, хушбахтӣ, хонаободӣ таманно дорам. لذت و بخت و خماری زندگیست دنیا همه زیبا بود با نامی زن رخساری زن گل بخاری زندگیست زن معنی عمر و بهاری زندگیست زن لذت و بخت و خماری زندگیست دنیا همه زیبا بود با نامی زن. бонувони азиз, инҷо барои шумо канали Нигораро пешкаш менамоям. Нигора бо тиҷорати сару либос машғул ҳастанд. либосҳои занона истеҳсоли Туркия ҳаст. сифаташ дар сатҳи олӣ. ана ҳамин гуна двойкаҳо нархашон 1800 рублӣ. барои маълумот ва барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед, маълумоти бештарро мегиред. намеша вақти шудан рангш намера беҳтарин сифатҳои анам хеле гучиша гирифтагӣ карманош стразошана ягом дунаш намехалт мигинош наирам гучия карманош энеш бед надписай просто энеш англиси навистагӣ ин пасшифш машмуда абур нишонтиям беҳтарин духтагия ина брюкош дароза остинош на дасти каси дароза 63-65 мешавад. марҳамат кунед, мо заказҳои шуморо интизорем. болои экрана номерои телефони мо ҳаст. размерош ай 48 то 54. нархҳои имрӯзаи мо скидочная цена 1800 сом. шумо чӣ хеле медонед мо навк шудагием интернет-магазинмона. алҳамдулиллоҳ хай худо ба шукр мо ин айхонакора сар кардем. нархҳои мо беҳтарин нархҳоанд. мо аптови мефурӯхтем, ҳозир розница кардагием. ҳамин розница нархи оптма ҳамун розница метиҳем як дона гир ду дона гирда. баъд мепурсем апа чӣ ба мо садовод рафтем ихе қимата инои шумо арзона ини мост прямой ай фабрика меояд. ман худам шахсан садовода борздават мекунам. дар одамои садовод чанд нафарда хай мо худмо прямой ай фабрика мезанем. беҳтарин сифатҳои марҳамат кунед. 1800 сом дай хеле сифатҳо наметиҳанд. шушта мепӯшед. духтарои азиз, ман заказома гирифтам. аз Корея баъдҳо заказ кардагӣ будам якчанд намуд ва ҳозир барои шумо маълумот медиҳам оиди маҳсулотҳо. ана духтаро инҷо ки духтаро хемохем рақами як аст дар ширкати Атоми. аз касалиҳои қанд, аз касалиҳои пӯст, аз бемориҳои пӯст, аз сафедшавии пӯст ва аз бефарзандӣ, аз воспаление занона, аз касалиҳои гурда, ҷигар беҳад фоидаовар аст. тамоми организма перезагрузка мекунад, узвҳои хоба бедор мекунад. хулоса беҳад фоидаовар аст барои организм ҳам барои иммунитет. аз гиёҳҳо сохта шудагӣ, гиёҳҳои табиӣ. биологически активная добавка дар дохилаш 60 дона саше аст, яъне 60 дона анамихел стик дорад. духтаро аст, ина ҳамаш уже навиштагӣ. ана ин духтарои азиз турматсин ҳозир наздиктар як ба мемонам. ана ин турматсин духтаро. ана ин бошад мультивитамин духтарои азиз. мультивитамин дар дохили ин витамин Б, магний, витамини оҳан, витамин Д. Витамин Д ин аз
нури офтоб, яъне витамини офтоб аст. Онҳое ки дар тарафҳои север офтобаш кам зиндагӣ мекунанд, бисёр аз ҳамин витамин D истифода мебаранд. Баъдан витамини магний бошад, ин барои асаб, барои майнаи сар бисёр фоидаовар аст ва витамини оҳан, витамини B барои дил фоидаовар аст. Духтаро, ин дар дохили ин ана ҳамин гуна ҳозир нишон медиҳам витаминҳои ҳар ранга, цветной витамин. ҳар рӯз яктагӣ истеъмол мекунам. барои заказ духтаро ба ватсапи ман метавонед нависед. пешакӣ пулаша пардохт мекунед, ман кариява заказ мекунам ва шумо ана ҳамин гуна дастрас мекунед. ана ин бошад духтаро, ин турмацин, духтарои азиз, турмацин аз дарди пой, аз дарди буғумҳо, аз дарди суставӣ мегӯянд, зонуҳо, ҳама тарафа беҳад фоидаовар аст. Дар дохили ин куркума қатъи калсий аст. Куркума воспаление снимат мекунад. Калсий бошад барои устахонҳо, устахонҳое ки воспаление снимат мекунад, варами зонуҳое снимат мекунад ва дардро нест мекунад. ана ин калсий бошад. Калсий вақте ки устахонҳо калсияш тамом мешавад ё ки забони халқӣ кати гӯем илики устахон тамом мешавад, ана ҳамин калсий барқарор мекунад. ана ҳамин хел духтаро. ин бошад духтаро радиола расторопша барои тоза кардани ҷигар, барои тоза кардани ғадуди зери меъда. ана ин бошад витамин B духтаро, инам заказ. Витамин B барои дил, барои майнаи сар беҳад фоидаовар аст. ин бошад духтаро калсий. Калсие ки сывороточный калсий мегӯянд. ягона калсие ки 98% организми шумова барқарор мешавад. Калсияш барқарор мешавад 98%. яъне қариб ки 100% калсие ки агар дар организм уже калсий тамом шудагӣ бошад, уже ана ҳамин чиз кати барқарор мешавад. яъне ки дарди пойҳо, дарди зонуҳо ва инам беҳад фоидаовар аст. як чизи дигар заказ кардам, як новинка, якумин маротиба заказ кардам, прополис. Прополиса ҳаматон медонед ки ин антибиотики табиӣ мегӯянд, природный антибиотик. дар дохили ин 3 дона аст духтаро, 3 дона дар дохили ин. якташ заказ, якта барои фарзандом заказ кардам, дуташа барои фурӯш. барои касе лозим бошад марҳамат нависед. духтарои азиз, ана ин прополис 3 дона. ин барои чӣ? ин барои профилактикаи дарди гулӯ. яъне гулӯҳоятон дард дошта бошад, шумо метавонед пешгирии инфексия, пешгирии вирус, духтарои азиз. ба ҳамин хотир марҳамат харидорӣ кунед барои фарзандотон. 3 дона барои оилаи калон басанда аст. 3 дона спрей беҳад қулай, беҳад удобный аст. ана ҳамин гуна саҳари фарзандотон ба мактаб меравад, шумо ана михел дар гулишон даҳонаша мекушояд кӯдак, дар гулиш мезанед ва ҳамин кати медонед ки кӯдаки шумо уже 12 соат 8 соат дар ҳимояи ана ҳамин прополис аст. ягон инфексия наздик намешавад. ана михел духтаро, дар дохилаш 3 дона, нархаш 2500. барои заказ марҳамат нависед. наличия дорам айни ҳол. ҳозиро хусусан духтаро беҳад вирусҳои ҳамин дарди гулӣ кати бисёр вирусҳо омадагӣ, гулудард, ҳамин сулфа кати беҳад бисёр шудагӣ. марҳамат харидорӣ кунед. ана духтаро, ана ҳамин гуна барои кӯдак истифода бурдан беҳад қулай аст. горки вкусный. ана ҳамин хел духтаро, медонед ки 100% кӯдаки шумо дар ҳимоя аст, ягон намуд инфексия наздик намешавад. ба ҳамин хотир марҳамат харидорӣ кунед. вкусная горькая. ҳозир ман ино ҷамъ мекунам, почта кати равон мекунам. марҳамат нависед. доставка бепул аст. инҷо блини омода мекунем. сковородкаҳои 90, блиницаҳои 90 тестировать мекунем. барои мо тухм лозим аст. 3 дона тухм илова мекунем. шири хушк кати тайёр мекунем духтаро. блиния. давай, Настюша, наливай водичку теплую, всю наливай, всю водичку наливай. Так, теперь примерно 6 ложек, 6 столовых ложек сухого молока. И все будем перемешивать.
духтаро шакар илова мекунем, камтарак шакар, равғани растанӣ. Ман ҳамаи чиза наглас илова мекунам духтаро. Равғани растанӣ, сода, ана ҳамин қадар сода. ва орд. Лопаточка в нижнем. Сверху должен быть. Она доктора по блинница, аджуй вот. Тестирование гузаш блинница ему. Потише сделай, тише. Вообще классно. А блин, каких смысл получается? Удачно. И так я туда ставлю. Это еще 9 класс надо читать, да? 9 класс тоже читать? 9 класс, у тебя в классе, а, нет. А, ты сегодня Можно. Я, короче, хочу сделать на блинчике. Я хочу нарисовать. Ну, как это называется? Варенье. Я варенье хочу рисовать. Буду. Сначала, мам, я намазываю. Я размазываю. Что, будешь варенье сгущенку? Я с маленькой больше люблю. У нас есть малина? Нет. Сянджон? Кушаем. Маша спит. Аслан, ты сейчас спишь? Отстань. Вот такой. Вкусно? Да. На меня посмотри. Я. Ой. И вот это все уже просит. Мгм. Что ты сделала? Сердце. Взяла то, что было. А? А я с тобой даже так делала то, что было. Ничего не было. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад. زنها شما فرشته ای روی زمین زنها شما هم به بها و بهترین